номзади домоди хурди президенти Ӯзбекистон Отабек Умаров ба вазифаи ноиби президенти Шӯрои Олимпии Осиё пешбарӣ шудааст. дар ин бора дафтари матбуотии Кумитаи Миллии Олимпӣ хабар медиҳад. қаблан рӯзи 9 декабр ҷаласаи ғайринавбатии Кумитаи Иҷроияи Кумитаи Миллии Олимпии Ӯзбекистон баргузор гардид, ки дар ҷараёни он омодагӣ ба Ассамблеяи Генералии Шӯрои Олимпии Осиё, ки 16 декабр дар Маскат, Уммон баргузор мешавад ва баррасии номзадӣ аз ҷониби роҳбарияти Шӯрои Олимпии Осиё Ӯзбекистон ба вазифаи ноиби президенти ташкилот таъин гардад. дар ҷаласаи Кумитаи Иҷроия Отабек Умаров ба вазифаи ноиби президенти Шӯрои Олимпии Осиё пешбарӣ карда шуд. қайд карда мешавад, ки Ӯзбекистон бори аввал номзади худро ба мақоми ноиби президенти Шӯрои Олимпии Осиё пешбарӣ мекунад. ёдрас мекунем, ки бо ба сари қудрат омадани Мирзиёев дар Ӯзбекистон, чун одат дар режимҳои минтақаи Осиёи Марказӣ, хешовандони наздики президент бо вуҷуди бесалоҳиятӣ ва рафтори бадахлоқонаи худ аз гирифтани мансабҳои баланд даст намекашанд.